20% ки айни ҳол зиёд шидагиай боз ҳам аз ида зиёдтар кунанд. Вобаста аз музди маош, вобаста аз хароҷоти моҳонаи падар вақте ки тайёр мешава батра наметиҳам патента. Ширкати дорувори шифофармо барои шумо хизмат мекунад. Доруҳо барои зиёд кардани риш ва барои зиёд кардани мӯи сар, инчунин ҳиҷома кардан дар шаҳри Москва ва равғани тозаи сиёҳдона. Доруҳо барои зиёд кардани қувваи мард ва барои нест кардани простатит. Инчунин доруҳо барои кам кардани вазни худ ва зиёд кардани вазни худ. Ба рақамҳои рӯи экран дар тамос бошед. Ҳатман аз номи канали Юристиҷа муроҷиат кунед. Тахфиф карда мешавад. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Умедвор ҳастам ки якояки шумо тансиҳат ва хонаобод мебошед. Худованд кунад ки ҳамеша ҳамаи мову шумо тансиҳату хонаобод бошем. Тамошобинони азиз, видеоро то охирша тамошо кунед. Комментарияҳоро хонда ба саволҳои шумо ҷавоб мегардонам ва як ахбороти нав баҳри шумо пешниҳод мекунам. Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Федератсияи Россия гардиши молро афзоиш доданд. Ҳар ду тарафҳо ба ҷуз аз рақамҳои тиҷоратии мутақобилаи мол дар ҷарояни мулоқот дар Москав бахшҳои ояндадор барои шарикии судмандии дуҷониба баррасӣ карданд. Гардиши тамоми намуди молҳо аз ҳар ду тараф дар соли 2022 21% афзоиш ёфтааст. Илова бар ин, дар ҷараёни мулоқот ҷонибҳо масъалаҳои дурнамоии ҳамкориҳои дуҷониба дар соҳаҳои калидӣ аз ҷумла металлургия, таҷҳизотҳои истихроҷии маъдан, саноати сабук ва масолиҳи сохтмонро баррасӣ карданд. мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо. Дар ҳамиҷа як чиза ба ҳаматон тавсия метиҳам. Касое ки ҳуҷҷатош тамом шидагиай ва мехоҳад ки границаи Қазоқистона бигзара, ман як бародари боваринока ба ҳамаи шумо тавсия метиҳам аз Москва ва Московский област одаморо гирифта ба границаи Қазоқистон мебара ва худо хоҳад соқи саломат боз бармегардона. Дар инами рақамҳои рӯи экран занг бизанен, ҳатман айноми ман муроҷиат кунен, тахфиф дорабу. Ҷамолов нависонда: ассалому алайкум бародар, дар бораи алимент супоридан камтар мефаҳмондӣ аз назари қонун. Шароит набошад чӣ хел мекунӣ? Дар ҳолате ки бо тариқи ҳалномаи суд акти никоҳ бекор карда мешавад ва яке аз пунктҳош ситонидани алимент аз ҷониби падар ба фарзанд мебошад. Вобаста аз музди маош, вобаста аз хароҷоти моҳонаи падар суд ҳалнома мебурад. Лекин ситонидани алимент аз ҷониби падар ба фарзанд ҳатмӣ мебошад. Агар ки шароитам надошта бошен, аз ҳама пули камтарине ки барои фарзанд пардохт карда мешавад дар ҳамун ҳалномаи суд ҷорӣ мекунанд ва шумо меспоред амуро. Маъруф нависондай: акаҷон салому алайкум ака, мегуфтен ҳами ду фарзанд дошта бошӣ, Тоҷикистон барои мебаранд хизмат, ҳамира мегуфтен. Нафароне ки соҳиби ду фарзанд мебошанд аз даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ озод мебошанд ва агар ки хитона дар қайди военкомат мондагӣ набошен, метавонен ки бо тариқи ҳуҷҷатҳои фарзандо, ҳуҷҷати худат ва ҳамсарат ба военкомати ноҳиятон муроҷиат кунӣ, хита дар қайд бимонӣ. Абдурасул нависондай: ака мегӯянд ки аз 1 январи соли 2023 духтурҳои Россия барои муҳоҷирон ройгон мешаванд. Оё рост аст? Бале, ростай, лекин на барои ҳама муҳоҷирон. Ман як видео карда будам, дар ҳамун видео дар ҳамин мавзӯъ суҳбат кардагӣ будам ва касое ки тамошо кардагӣ набошанд, худо хоҳад оидаи масъала боз як видеои алоҳида карда ҳамаша мефаҳмонам ки чӣ гуна муҳоҷирон аз пули пардохт кардани духтур озод мешаванд. Ҷафаров нависондай: ассалому алайкум ака, ман як сол шид регистратсия надорам, не ки патент ман меспорам, ягон зарар надора ака, илтимос ҷавоб те важнияй. Дар ҳолате ки ту регистратсия надошта бошӣ, ҳуҷҷатота барои гирифтани патент биспорӣ, вақте ки тайёр мешава ба тура наметиҳам патента. Ба ҳамин хотир аввал регистратсията турӣ ки баъд ҳуҷҷатота барои патент биспор. маслиҳатҳои беҳтарӣ нависондай: ака, ҳамин сроки регистратсия 1 рӯз 2 рӯз бигзара, ягон зарар дорад? Бале, 1 рӯз бигзара. Дар ҳамун 1 рӯз гузаштанаш агар ки тура дар рей дастгир кунанд, метавонанд ки барои ҳамин 1 рӯз баранд депорт кунанд, яъне ки видварения кунанд точнее, ё ки ҷаримат кунанд. Сабри ғариб нависондай: ака, агар ду бача боши, якаш дар хизмат бошад, диюмшам мебаранд, илтимос ҳамин савола ҷавоб диҳед. то ҳоле ки агар фарзанди якум аз хизмат наёяд, диюмгиша даъват намекунанд. Зиёда аз дута писар ки боша, баъд дар якборагӣ ду каса метавонанд ки даъват кунанд. Турахонов нависондай: ака, аблаваи тирамоҳӣ дар кадом моҳ тамом мешавад? Моҳи январ дай Москва Тоҷикистон брем, биқапан хизмат мебаранд. Даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ призови тирамоҳӣ 1 октябр сар мешавад, 27 ноябр ба анҷом мерасад. Расул нависондай: бародари ман ҳами октябрда муддати хизмата тамом мекунад. Мега ки то соли нава хизмат мекунам, мега ин чӣ
хел мешавад. Мебахшед ка барои хато ман тоҷик нестам. бо фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар рӯзи 3 сентябр оиди ба рухсатӣ ҷавоб додани сарбозоне ки айни ҳол хизмат кардесиянд то охири моҳи октябр мебошад. Яъне ки дар моҳи декабр ҳеҷ каса дигар ман намекунанд дар часто. То рӯза ҳамаро ҷавоб метиҳанд. Фудсити нависонда: салом ака, духтарамро Тоҷикистон бурданд дар кор. Даверности падараш дар кор мебошад, ҷавоб тиҳен илтимос. бале, фарзанд ба номи падараш ки боша, агар мат одиночка кардагӣ набоша, ҳар куҷое ки мебарен давернис лозима ай падараш. Абдуғаффор нависонда: сардори оила бошӣ мебаранд. Сардори оила бошӣ ба хизмати ҳарбӣ даъватат намекунанд, лекин бояд ҳуҷҷати тасдиқкунанда дошта бошӣ. Як каси дигар нависонда: ассалому алайкум, акама дар оила фарзанди дуюм. Падарам бандагӣ кардагӣ, бародарам оилаи худша дорад. Ман сардори оила шудан метонам. агар дар ҳолате ки дар дигар ҷо зиндагӣ кина бародарат ва модарат хонашин боша, ниёзманд боша, дар ин ҳолат бале техта сардори оила мегзаронӣ. Вале агар ки бародарат дар ҳамун як хона боша ва модарат ҳам кор кина, мумкин нест сардори оила гузаронидан намешава мутаассифона. тамошобинони азиз, ба ҳамин барномаи имрӯзара ҷамъбаст мекунам. То барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.